ғариб бача фақат кор зиқа бега эфир яке шинос мешава ба ном ясминаи сангил чақчақо да эфира уни якдигара савол кардан дӯст медори ягон каса просто гапошона задан номеро танавис даличка чақчақ мекунем ғариб бачарам танҳо гуфт ишқ оғоз мекунем ягон алмуди сайдори вайбер векеви имо дахтане надорум фақат сухан кунед шумо аввал якам мабаги дига надаро эфир қасам ба аллаҳ хур намедорам мемонам ай кофир ғариб бача бовар кард гуфт имо кишо тамому корои мекади агар расидак ба анҷом қасамои хурдагит беғазад ҳичкан намехом оста бача дӯст дошт гуфт хушбахт мешем тамом шави дароз хоб надоштам ба тел баданда алоқа мегуфт хиёнат накр мегуфт адилти тоқа рӯз ба ёди модар ҷонаш бадак дар хатар ҷони ман шавқо кунай корома мастм чалбар майли ба зеби махоб кр марани хоб мерам телефонам кишта кефи даромади данашкен домам соати диси якиши занги телефон наломая меро бефидроткес меро ҷон тенҷия кадайчен кадена малахон бадро аруси тарифи табин горора гузон срочни баромада эфир нависон даличка мара бахш меро ҷон гапта да замин замил тимос мара бахш ҳаётам бетанола қади жан кад бача дахта ай ҳаёт безорай бадзора ка дил ма ёфтак бо ганоша бахшидам хотири дӯсториём бо қатиш гап задам хуйнае гуфта тоқат кам бо қатиш хандидам болои сухтан намако ботабаймо ҷанграс бо хабари якдигар набад бояд духтараш чӯбатам бачаи кордарак набад занги телефонакай меро мара шу метам ман меро ча дӯст медорам билет мегирм пешиш мерам ман тарки тенҷаке мекунам мерам пеши ӯ масиди гапи модарам намекунам шу дори дӯст доштам ба худо шо чаш бо саволаш метао гиря кардам мега да савол ҷавоб шо мета мара маҷбури шу натеноянда ман насӯзонен ман меро ҷа дӯст медорам мора якҷо кунен ки наметонам бе ӯ орзу ҳавасомай шумо намефаҳмед ночоу баром нафасомай ясмина гирья накун интизоша ман миём тазеби хонаи мои якте хушбахтӣ мехом бармегардам интизоша мерем хонаи бахт модар мора интизорай бина дар рӯи тахт Александр Ван Леонова ай дофтар дия ғарибача меҳроҷон бахшидам шав ба ясминаш ай дим қисм шад маро ибед баровардамаш